Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалам дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои боло буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, южни маҳаллаи Шодиёна, кӯчаи Алачабофон. дӯстон нигоҳ кунед, роҳе ки мебинем роҳи тарафи южни аст, тарафи Хитобозор. Аз ин бар роҳи чӣ мешавад, Колхози Россия ин барам роҳ дорад. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстони азиз. ҳозир поли маълумоташро метем, навор мекунем то охири видеоро тамошо кунем. Ана девораш аз ҳаминҷо сар мешавад то ана мехе. Кӯчаи Алачабофон 1/9 сотиқ замин, обши 3 дар хона, 150 квадрат, нархаш 700 000 сомон. Боз муомила дорад, бартеринам дорад, мошин, хона, алишам дорад. Муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. Раҳ то пеши ҳаминҷо мошин мебиёд дӯстони азиз. Об ҳама чӣ камбудӣ надорад. нигоҳ кунед, 3 то мактаб, мактаби 40, 17, 45, поликлиника 11 то аэропорт аст, 3 километр роҳ аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. медароем ба даруни хона. обаш бинои дуошона бигем мешавад дӯстони азиз. болош ҳозир намебурем, сёнка намекунем. болош як плашаткаи холӣ аст, нимша плашаткаи холӣ кардагиан, аммо хона карда мешавад. ҳозир 3 дар хона дар ана ҳамин поёни якум ошона аст, плюс подвал дорад. нимаш монолит аст дӯстони азиз. ана инҷо мебинем дар якум ошона як то ҳоҷатхона, як то ҳамом, инҷо ҷои алобхона мондагиан, инҷо бошад ҷои кухни, болода бошад ду тақсим кардагӣ, ду то ҷои ягон кладовка мегин, ягон чӣ мегин, ҷудо кардагӣ мондагиан. хоб, ҳоҷатхона кафел аст дӯстони азиз. ҳамом мебинем, ҳамомша поли кафел. инҷо гуфтем ҷои алобхона, даҳавлӣ нигоҳ кунем, як то об, ду то об, сеюмаш дар пеши дарвоза, 3 то об аст. инҷо подвал. хоб, инҷо кухня аст дӯстони азиз. дар ин хона ҳеч ки зиндагӣ намекунад, хона холӣ аст. инҷо хона кардагиам просто, аммо инҷо кухня аст дар ҳисоб. хоб, ба дуюм ошонаи тарафи инҷо гуфтем ана ҳамин роҳ аст дӯстони азиз, то баромада мешавад. аз он тараф ҳам роҳ дорад, ду тақсим аст, ду то плашатка кардагӣ. хоб, медароем ба главни дари ана ҳамин бино. инҷо як хол мешавад, як коридор дӯстони азиз. ростаки мерем, як зали калон мешавад. дидин, аз ана ҳаминҷо болоаш уже монолит аст. ана иш монолит нест дӯстони азиз. ана боло баландиро мебинем, 2.5 метр баланд аст. дуюм ошона, ду то тиреза аз ин бар дорад. шкатул кардагӣ. як то хона, ду то хона, сеюм хонаш алоҳида аст. ана ҳаминҷо рангбор кардагиам. 3 хонаи калон аст. хоб, ба подвал мефароем дӯстони азиз. подвалаш бошад баландиаш 2 метр аст. спокойно росто мерӣ. инҷо ҳамҷо дорад, инҷо ҳамҷо дорад. метавонем ки хона, метавонем ки кухни, фарқаш нест. свет пен ҳамаш фурӯвардагӣ, разветка, болоаш чотки навис кардагӣ, камбудӣ надорад. хоб, хонаро дидем дӯстони азиз. як хонаи компактни аст, 1/9 сотиқ. ноҳияи Фирдавсӣ, южни маҳаллаи Шодиёна.
150 квадрат беғаз аз дуюм ошунае ки навор накардем дӯстон, беғаз аз анамун 150 квадрат аст. Беғаз ай аз анами дуюм ошунаи инаш 150 квадрат ҳисоб кардем дӯстон азиз, ба подвал ба анамиҷо. хоб нархаш 700 000 сомон, муомилаи хуб дорад. варианти алиши мошин дошта бошем, предлагат кунен, соимул дида мебарояд. хонаи арзон ам боша, алиш дида мебароям. номерҳо барои тамос 716 4 71 WhatsApp, як номер Россия дӯстони азиз, нафароне ки дар Россия метавонед прямой занг занед, метавонед ки WhatsApp хати +7 925 19 131 59 WhatsApp. хоб занг мезанем, маълумоти бештарро соимул медиҳад дар номерҳо. WhatsApp ҳам ҳаст дӯстони азиз. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, подписатся мекунем дӯстони азиз. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, дачаи фурӯшӣ дорен, мағоза, ҳатман дар номерои 915 61 53 53 муроҷиат кунед, кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат. То навори оянда.